салом алейкум, духтарони азиз, онҳое ки ба эфири мо пайваст шуданд, хуш омадед. Так, муҳаммади парвиз, салом. Ва алейкум салом. фарзона, салом апаҷон. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. духтарое ки нав пайваст шуданд, группаотон ба поделиться кунед, духтарои азиз. духтарои ширкати атомӣ, ба ҳамаатон ассалому алейкум. Як бори дигар рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Так, ва алейкум салом, духтаро. духтаро, эфири имрӯзаи мо оиди кор дар ширкати атомӣ. онҳое ки дар ширкати атомӣ кор намекунанд, марҳамат эфири мо ва надароед. барои шумо ягон чизи интересна нест инҷа ва ҳамаш дар бораи кор гап мезанем. Так, салому алейкум. духтаро, саволҳо фақат оиди кор шавад, майлаш? дигар саволҳои беҷоя нашавад. Так, муҳаммад али навиштан, апаҷон, вай туғритон теппами ё кӯҳ, духтаро? ина кӯҳ. Салом аз Оренбург. Ва алейкум салом. ноза, марҳамат, хоҳари азиз, гӯяд охир. гапи мегуфтагӣ бошад мегӯяд, набошад гап чӣ мегӯяд? ич хел будааст ки ман баъди фалон вақт гап мезанам, баъди фисмадон вақт мегӯям. Намефаҳмам, духтарои хел гапа. Так, салом аз Оренбург хондама. ба фикрам 50 нафар шуданд. онҳое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, хуш омадед мегӯям. духтаро, саволи имрӯз як занак навиштанд ман ба як хоҳар. саволашон ҳами хел буд, чунин буд. ман ҳайрон мондам рости гап баъди ин гапо. вақте ки як хоҳар аз ман хоҳиш карданд ки ман ба ширкати атомӣ вай каса номнавис кунам. баъд медонед ам унҷо гуфтанд ки рудоба, ман майлаш номнавис мешавам, ман мехоҳам дар ҳамин ширкат кор кунам, беҳад имкониятҳои хуб дорад, лекин ман аз як чиз метарсам. ман дар дигар ширкат кор мекунам, директорҳои он ширкат мана фаҳманд ки ман инҷо омадам, мана хулоса рӯз наметиҳанд. духтарои азиз, як чиз ҳамин як аҷоиб гапо фикро сарамба омад ки ман ҳайрон мондам. ҳозир шумо дар давраи капиталистию феодалӣ зиндагӣ надоред ки як кас ба сари шумо дод занаду як кас шумоа угражат кунаду иҷозат натиҳад дар дигар ҷо кор кардан. духтаро, мо дар асри 21 дар ҳамин замонаи демократӣ зиндагӣ дорем. Свобода слова, свобода мнения, фикри озод, фикри озод кати мо бояд зиндагӣ кунем. ягон кас шуморо ягон чиз намегӯяд. шумо метавонед дигар ширката тарк кунед, марҳамат биёед қати мо кор кунед. ин хел нест ки фалонӣ нафаҳмад, майлаш ман кор. чӣ хел шумо кор мекунед ки фалонӣ нафаҳмад, шумо кор карданӣ бошед, пешравӣ карданӣ бошед, пул кор карданӣ бошед, чӣ хел фалонӣ шуморо нафаҳмад будааст? ё ки баъд ман ҳамин як чиза фикр кардам ки ё ин бечора дар ҳақиқат метарсидааст, ё дигар фикр нест. ҳамин як фикр дорам ки метарсидааст дар ҳақиқат, тарсонда гирифтагӣ. ба хотири ҳамин, духтарои азиз, натарсед. ягон кас ҳақ надорад ки шумоя маҷбурӣ гирифта шинад. ба ҳамин хотир марҳамат ба ширкати атомӣ, ширкати беҳтарин, духтаро, беҳтарин имкониятҳо ҳаст дар ин ширкат. якумаш балҳои шахситон намесӯзад. дар дигар ширкатҳо бошад, мисол шумо ҳаматон медонед ки 3-4 нафар пул мегиранд, тамом. дигар бечораҳо реклама гирифта ҳамин худашона пора пора кардагиянд уже. ба ҳамин хотир, духтаро, ҳеҷ вақт гапи ягон каса гӯш накунед, натарседам.
Так, Аҳмадҷон, як каса желании худаш аз ҳеҷ кас натарсед, худо бо мост. Бале, бале. Якумаш ин ки духтаро вақте ки як ширкат ба кор боомадед, директор гӯем, директори ҳамон ширкат ё ки ҳамин начальники шумо гӯем, якум этикаи отношения, этикаи муомилая бояд донад. На ин ки сари шумо ва дод занад, доду вой базарни баба мегӯянд русои хелоя, доду вой гуфта шумо ва зӯрӣ кунану тарафи шумо фишор биёранд. Ин хел ки шуд, аз ин хел ҷо гурезед духтаро. Ин хел одам шумова паго ход наметиҳад барои кор кардан. Ҳамин гапи мана аз хотиратон набуроред. Так, ширкат моли ягон кас нест, худаш сардор дорад. Атоми корейская компания. Бале, бале, атоми навиштагии хоҳари гиромӣ. Бале, 100%. Так, Шарипов Муҳаммад. Бале, бале, шунавидам, медонам. Нафорид намекунӣ. Бале, не хоҳарҷон, мисол ҳастанд одамое ки фикри худашона доранд. Фикри худашона доранд, наметарсанд. Баъзе ҳастанд ки намедонам, акнун ин ҳама одам ҳар хел мешавад ку у каждого свой характер гуфти русо ки барои ҳамин мумкин баъзеҳо метарсад ҳамин гапа гуфтанд, дина ҳамин кас навиштанд. Ман шок мондам духтаро ки ин замонава ин хел зӯрию ин хел вообще мумкин не ин хел гапу кор. Мариям апаҷони рудоба, шумо яктаен, саломат бошед. Духтаро 153 нафар айни ҳол дар эфири мо. Поделиться кунед хоҳарони гиромӣ дар группаҳотон. Так, ман дар кор баромадам. Ҳозир ман компания Атомида кор кардаистам. Беҳтарин, беҳад хуб, ширкати беҳтарина интихоб кардед. Баъдан духтаро як чизи дига ки ширкати Атомӣ нашод амин ҳозир Тоҷикистон ба бисёр духтаро боз мегӯянд ки Тоҷикистон ба нест, апа чӣ хел кунем. Тоҷикистон ба якумашан ки роҳҳои пулкоркуниш ҳаст, роҳҳое ки пулатон ҷамъ шавад дар кабинетатон гирифтана роҳҳош ҳаст. Дуюмашин ки аллакай шартномаи договора шартномаи бастагӣ дар рӯзҳои наздик бояд кушода шавад. 14 000 нафар регистратсия шаванд гуфтагӣ. Ҳозир аз 14 000 нафар зиёд уже регистратсия шудагӣ. Хай худатон медонед, мисол даже ҳамин банк ба якта барои картая кушодан 14 рӯз дар кор барои мо ҳамин хел нест духтаро. Ин бошад як ширкати ҷаҳонӣ. Ширкати ҷаҳонӣ бояд ҳамаи документатсияҳоша тайёр кунад ку. Ба ҳамин хотир зиқ нашавед. Дар рӯзҳои наздик Тоҷикистон ба ям кушода мешавад. Осиёи миёна ва Узбекистон ба Қазоқистон ба кушодашудагӣ. Акнун навбати Тоҷикистон. Духтаро имрӯз як навгонӣ ҳаст хонаи мо ва ҳозир вай нишонам шумо ва се ба пурсидагӣ будед духтаро ки нишонтиам чӣ хел шудагӣ. Ина духтарако себ анами хел ғалтид. Анами хел қоқ шудагӣ духтаро. Ина беҳад қоқи ба зеб шуд. Дидед? Аҷоибот шудагӣ. Дидесто дида духтаро? Так, всем здоровья. Навиштан ки деньги есть, сейчас все. Чё? Деньги есть, все дозволено. Мои дорогие девочки, вот последнее время то, что было, вы сами все свидетели того, что деньги, оказывается, ничего не решает. Да, бывают моменты, что деньги решают все. Но сейчас, на данный момент, на данной ситуации решает грамотность человека. Грамотность немаловажна, дорогие мои. Барои чӣ русӣ ҷавоб дода истодам? Саволи русӣ шуд, ба ҳамин хотир забони русикати ҷавоб додам. И вот я еще хочу добавить вот к вашему ответу. Знаете одну поговорку? Великий Омар Хайям сказал, что чем ниже человек душой, тем выше задирает нос. Он носом тянется туда, куда душою не дорос. Вот, мои дорогие, вот так говорил великий Омар Хайям. Это все взято из жизни. Анамхел духтарои азиз, духтаро вай гирифтем. Бассейн барои бачаҳо заказ кардам. Ҳозир нишон метиҳам.
фарзанду хурсанд, лекин обаш хунук ҳамин рӯз овардем, 1-2 соат пеш об пур кардем. Мыться собираетесь? Нет. Да. Согреется, потом будете. И на духтаро. Бассейн гирифтем. Аз Валберес заказ кардам. Пагов видео кунам, артикулаша мемонам, духтарои азиз. 3800 рубл бигирифтам. Имрӯз аллакай 5000 шудааст. Золушка, ма як команда дорем, духтаро. Духтарое ки кор карданиян ҳамроҳи мо, марҳамат ба командаи мо. Духтаро, бассейн чӣ хел? нависед фикратона ки бассейн чӣ хел махфул шуд ё нашуд. Обаша бинед, 1.5 тонна об мебурдааст. 1.5 тонна. Так, ҳари меҳрубонаш зиндагии обод дорад, худоро шукр. Зиндагиш Парвина Садфош замин ҳастам. Ашт диёи партом. рӯзои нас истифода баранд кӯдакотон. То ман магазин рафта омада, об ях буд, кӯдако аллакай дар омадиянд. Мана дида вы в эфире, что-то свет. Так. Победа Заречной. Салом алейкум, апаҷон. Ва алейкум салом. Апай Рудоба, шумо аз куҷои Тоҷикистон? Ман аз райони Ашт. Ашт замин. Ашт шундагӣ ҳастед? Сагдийская область, Ашт. Машунька, ты? Подожди, сейчас я открою калитку. Маша хонаи бибишу бобош рафтагӣ буд, омад. Ты надолго? Ну совсем. Ну совсем. Все, закрой тогда калитку. Маша, духтаро. Шах шудос эфир апаҷон. Шах апай Рудоба, ман аз райони Ашт. Золушка, как ты? Так. Не Парвина қати шавҳараш гуфтам ку, духтаро. Аҳмадҷон, Абдуллоҷон навиштан, апаҷону хоҳарҷону дар ҳаққи ман дуо кунед, оператсия дорам. Дуо кунед ҳаматон, духтарои азиз. Илоҳим худованд мушкилатонро осон гардонад. Так. дугонаҳом ашти беҳтарин. чо карда гашти. Духтаро, онҳои нав кора сар кардам, 1 май кора сар кардагӣ ҳастам. Айни ҳол звание спецагент дорам. Марҳамат, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ кунед. Ман аз ҳозир барои шумо тангаву тилло ваъда намедиҳам, барои он ки худам кора нав сар кардагӣ ҳастам. ба ҳамин хотир, духтарони азиз, марҳамат, ман дурӯғ намегӯм, ваъдаи калон наметиҳам. кор мекунем якҷоя, пешравӣ мекунем, балои шахситон намесӯзад. Монанди дигар ширкатҳо барои 3-4 нафар кор намекунед. Шумо консултантҳои бечора барои 3-4 нафар кор мекунанд, шабу рӯз балошон месӯзад. Ман шунидам ки ина як духтар ҳозир на ба командаи ман аз дигар ширкат омадан, 7 одам гирон омадан ҳамроҳашон, духтарои командашон худашон лидер будиянд, 200 000 пул расход кардиянд. 200 000 духтаро. бовар мекунед? Ман бовар мекунам. Так. Так, апаҷон, Парвина дар Медногорск, дар ҳамин шаҳри мо, ҳамроҳи шавҳараш, албатта. ҳамроҳи ки мешавад? Шавҳараш Парвина интихоб кард, 4 фарзандаша интихоб кард. баъд фарзандҳои каси дигаро интихоб мекунад шавҳари Парвина. хайр, як момент мардак, ҳамаи мардакам сараша гум мекунад. ҳамин моментҳо любой мардак ба мешавад, вақте ки фикри фарзандоша мекунад, интихоби фарзанда мекунад. барои ҳамин духтаро албатта Парвина ҳамроҳи шавҳараш. худоро шукр, ман як ҳафта пеш уже гуфтагӣ будам ку хайрият ки шавҳараш гуфти рӯсо ки в пользу своих детей, в пользу своей семьи. ба ҳамин хотир духтаро барои Парвина зиқ нашавед.
та худоҷон хушбахт шаванд, илоҳим хушбахт шаванд, хушбахт ҳастанд, худоро шукр. Шахсе ки хатогиша ба кала гирифт, это тоже духтаро, инам аллакай як намуди чӣ гӯям шумова, одама ҳамин имон доштанаша ваяш чӣ гӯям, чӣ хел фаҳмонам шумова. Шахс ами одаме ки хатогиша ба гардан гирифт, это говорит о том, что этот человек очень богобоязненный, да, одаме ки аз худо тарсан, ами хел хатогиша ба кала мегирад, интихоби фарзандоша кард, ба ҳамин хотир ана ҳамин хел 209 нафар шуданд. Хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд ба эфири мо. бале, ду тоифа одама забонаш дароз мешавад, худатон медонед. ду тоифа одам ҳамин хел забон дароз мешавад, аҳамият наметиҳем ин хел одамова, аз пайи кори худамо мешавем, духтарои азиз, барои он ки ин ягон фоида надорад. касе мана ғайбат мекунад, ғайбат карда штан гирад. Духтаро, як чиз мегӯям барои шумо. Бисёр личкаи ман баям ҳамин рӯз духтаро навиштанд ки апаи Рудоба фалони шумоя фалон чиз гуфт. Духтаро, агар ман дар назди ягон одам, хусусан ҳамун одаме ки мана ғайбат мекунад, ман забонкӯтоҳ мебудам, як зарра знаяи ё характер, медонед ки ҳамин доду вой гуфта давно уже ютуб буромадагӣ буд. фаҳмидед? ҳамин чиза ҳеҷ вақт аз хотир набуроред. кори суд чӣ шуд? Шаҳноза, суд кораш давом рафта истодааст. Ин кори суд ҳоли давом метиҳад, ҳоли худо хоҳад. касе ки мана ҳамин хел таънаи религиозный характер шуд, духтаро, таънае ки религиозного характера шудагии Россия ва ин беҳад статьяш вазнин аст. ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт як каса ҳамин таъна назанед ки ту мусулмон нестӣ, ту кофир ҳастӣ гуфта ҳеҷ вақт ҳамин қории Қуръон бошедам таъна назанед. ҳар кас вай дунёш ба худаш ҷавоб метиҳад. сулҳия восиева, апаи Рудоба, Парвина ба шумо чӣ мешавад? Парвина ҳамқишлоқим, ҳамдиҳам мешавад. так кани бо чӣ савол? Фарзона, шумо яктаен. духтаро, фикратона баён кардан ба ҳеҷ вақт натарсед. ҳамин ина ман мебиём қачи шумо кор мекунам, лекин метарсам, ин хел гапои гап назанед, духтаро. чӯва шумо метарсед? марҳамат биёед, ҳамкорӣ мекунем, ҳеҷ вақт натарсед. так хешу табор несте, не хешу табор несте. дар наздики шумо ҳаст Парвина? Бале, дар наздики мо. ман зиқ нестам, хоҳарҷоно, ман аслоям зиқ нестам. ман зиқ намешавам. чӯ ман зиқ шавам? Худоро шукр, фарзандони нозанин дорам дар наздам, падару модари меҳрубон дорам дар наздам, як додар дорам ки гуфтем ин кампиро ки кӯҳа мезанад, талқон мешавад. барои ман ҳамаи чиз ба тайёр. оилаи мо ва ин хел нест, духтарои азиз. модари ман моя ҳамин хел тарбия кардагианд, падару модари ман ҳамин хел тарбия додагианд ки ҳама вақт мегуфтанд ки шумо ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ки шумо паррандаи як лонаед, ҳама вақт якдигара дастгирӣ кунед. яъне вы все птицы одного этого паррандаи як лона. хулоса ҳамин як шеър ҳаст забони русӣ катиб, просто ҳозир фикр мекунам ки ман гӯям, бисёриҳо намефаҳманд, шеъра қироат кунам. мо ҳамин паррандаи як лонаем. ба ҳамин хотир ҳама вақт бояд мо якдигара дастгирӣ кунем, хоҳару додаро. ман намефаҳмам, баъзе ҷоҳо мегӯянд ки да, мы птицы одного гнезда. Правильно вот написали девочки. так мы птицы одного гнезда. И мы это никогда не должны забывать. Ана Михаил, духтарои азиз. алҳамдулиллоҳ, птица одного гнезда. Бале, духтарои Михаил, якта шеър ҳаст.
модарам ҳама вақт ҳамин чиза мегӯяд, ки ҳеҷ вақт фаромӯш накунед якдигара дар любой ситуатсия бояд дастгирӣ. Азиз, намекунам дар ин бора касе хоҳад зангирад, ин ҷои переживатам надорад. духтаро, ман ягон хона ягон каса вайрон кардагӣ нестам, ки переживат кунам. худова шукр, ягон боиси ятим мондан ягон кӯдак шудагӣ нестам. ягон зани тоҷика оби чашмаша резон кардагӣ нестам, шавҳараша аз хонаш бурда. барои ҳамин, духтарои азиз, ҳама вақт хурсанд ҳастам. худо фарзандони меҳрубон дорам. так апа шуморо барои чӣ дурӯғгӯ мегӯяд? духтаро, кане якта гапи дурӯғи мана гӯяд. якта гапи дурӯғи мана. ман мегӯм ку агар дурӯға ман гуфтагӣ нестам. худатон медонед дурӯғе ки гуфтагӣ. дурӯғе ки гуфтагӣ медонед. ана ман ин хел, ана ман фалони шавҳари фалонӣ надорам. фисма ана охир ба дидед ки ҳама сир чошу пош шуд. духтаро, дар зиндагӣ якум ҷоа меистодагӣ обрӯ. вақте ки обрӯд рехт, чӣ хеле ки об анами хел замин ба мерезад ку, духтаро, ҷамъ кардан наметавонед. обрӯя ҳеҷ вақт пулкати ҷамъ кардан намешавад. ҳамина аз хотир набуроред. мисоли анами гуфтаҳои ман, далели гуфтаҳои ман, дорои гуфтаҳои ман, ҳамин ҳодисаҳое ки вақтҳои ҳамин рӯзои охир шудагӣ буд, ана ҳамин барои шумо мисоли оддӣ, духтарои азиз. мисоли оддӣ ана ҳамин. обрӯ рехт, замин ба рехта, ҳамин обрӯ рехтан баъд замин ба чӣ хеле ки об мерезад, ҷамъ кардан наметавонед ку. ҳамин хел не? ягон пулкати гирифтан намешавад ин обрӯя. пулкати он дӯстоне ки ҳамин ҳа гуфта ҳамин ҳамун момент мисол пул расход кунед барои барои вақташ гузаштан ҳа гуфта мешинаду, баъд рости гапа мегӯяд, фикри интихоби дуруста мекунад. боз як чизи дига, духтаро, як нафар личкаи ман ба дар омада навиштанд ки апаи Рудоба, шумо кӯрнамак будаед, фалони шумова хубӣ карду, шумо кӯрнамакӣ кардед. рости гап, ман ҳамон одама видеоҳом ба номероша монданӣ будам, ки мумкин ҳамон одам шавҳар дорад, хусуру хуштоман дорад. ман мехостам ки бинан якбор хусуру хуштоманаш, ки пушти кие гирифта истодааст ин одам. так зачем гандагӣ, духтаро? барои ҳамин ман гуфтам биёедтон. зачем гандагӣ? так барои ҳамин номероша намондам, ки майлаш гуфтам зачем гандагӣ. биёедтон занҳо бас кунедтон ҳамун гапҳоя, мотиватсия гиретон, аз паи Рудоба дигар гапҳои пурсетон. так ба ҳамин хотир, духтарои азиз, ҳеҷ вақт фикр накунед ки ман ё дурӯғ гуфтам, ё ягон каса ноҳақ ягон гап гуфтам. вақте ки шахсияти мана мерасанд, фарзандони мана мерасанд, албатта ман ҳимоя мекунам фарзандома, худама. чува ноҳақ мана як гап мегӯяд, правилна? так духтаро, биёед акнун савол оиди кор. не, ҳеҷ кас 4 кӯдака ятим накардааст, духтаро. ятим карданӣ буд, ки мардак уже интихоби дигара кард ку. ятим накардааст. ин тӯҳмата накунед, духтаро. карданӣ буду, нашуд. гапа ҳаққаша гуфтан дар кор. ман честности нағз мебинам. так ман чанд рӯз боз шуморо мекӯбам. золушка, ба худо бениҳоят хурсанд шудам. ин золушка кистан? ин кас канал доранд, ба фикрам. пашка ҳамин кор ростай, честно говорите. Расул Хаитов навиштанд. бале, честно гуфтан дар кор. чизе ки ҳаст, нест, тамом. так духтарои азиз, ҳамин ширкати Атомӣ баъдҳои беҳтарин дорад. вақте ки як чиза пешкаш мекунед, бояд донед ки ҳамин чиз действительно эффект метиҳад. ба ҳамин хотир
марҳамат ба ширкати атомӣ барои кор ба командаи ман духтаро. бале бале мадина апай рудоба. аҳмад қурбоналиев навиштанд бепул реклама мекунед атомира? Не, бепул реклама намекунам. салом аз шаҳри тюмень. ваалейкум салом. фаришта навиштанд апа соҷида дар ки ҷо? соҷида хонаш рафтагӣ, соҷида хонда истодааст 27-ум, хонданаш тамом мешавад. насиб соҷида 27-ум ба мебиёд, рустам 17-ум ба мебиёд. худо хоҳад духтарои азиз. айни ҳол рустами ман хонда истодааст. вай ба ҳозир шаҳри уфава. Что, Маликуша? Юридический институт МВД России ва хонсодаст бачам. Так. Ойди реклама личкам банависед духтаро. салом алейкум рудоба буча, шумо дуруст менағзмед? ваалейкум салом. онҳое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, хуш омадед мегӯям. алҳамдулиллаҳ навистанд ки вай мардак зану кӯдакаша суроғ наме. Кадом мардака дар назар доред? Мардак ҳамроҳи кӯдакошу фарзандош? Так, Ноза, что вы пишете? Я не знаю, о чём вы. Золушкача, ба фикрам дар бораи ягон маҳсулоти атомӣ маълумот дода истодаеда. Молодец. Анами эфир ба савол-ҷавоб кунед духтаро. салом алейкум апаҷон. Чӣ гап онҷоро ба инҷа мебиёрен? ҳамин гапо зачем? Бале духтаро, зачем гандагӣ? апа каналтона маҳкам накард? Не, каналама ки маҳкам мекунад, намекунад. маҳкам кунад, дигар канал мекушон. донед ки аз кадом сабаб маҳкам шуд? Ноза, фаҳмидам. Что вы хотите, бача? Ничего, просто салом аз Чоркӯҳ апаи рудоба. ваалейкум салом. Золушкача навиштанд ки апа ман ҳоли атомӣ кор медарам. дароед охир хоҳарҷон, шумо аллакай қатъи ҳама забон ёфта истодаед. кор дароед, ман боварӣ дорам ки уже секунд ба шумо шаронски роза мешавед. марҳамат командаи худам ба нависед личкам ба Золушка. ҳамиқа номатон зебо ки апаи рудоба кадом шаҳр даен? Оренбургская область, город Медногорск. Медногорск ба ман духтаро як шаҳраки майда посёлкачава, монанд як қишлоқ. зато шаҳраки тинч. ин тараф бишинам духтаро ки офтоб. так, хурсанд шудам. моям беҳад хурсандем. худумам зебоим апаҷон, ранги шумо беҳтарин. духтаро беседкава мерам ки инҷа ҳамин хел офтоб. так 267 нафар айни ҳол. хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд. имрӯз зелень кориданам дар кор духтаро. ҳаминҷа ва ҳозир обта зелень мекорам. билёҳое кашол кардем аллакай. як пиёла чой хӯрам духтаро. ҳамроҳи шумо суҳбат карда ки ташна мондам. чой менӯшам. так апа гуфтем ки элинама отдельно мекунам, квартира мешинам ё наздики худатон хонаи заминӣ? Не хоҳарҷон, хонамо падару модарам хона доранд. мисол додарам хона дорад, як не се хона дорад. квартиран мондагӣ якта хонаш ба ҳамун ҷо меистад. баъдтар ҳамун хонаи харидорӣ мекунем. так рости гапа гуфтам духтаро.
квартира зиндагӣ мекунад ҳозир дар хонаи додарам, баъд ҳамин хонае мехарад ё ки аз тарафи корхонааш Рустам ба хона метиҳад. аввал розигӣ шавҳар, бале, золушкача навиштан. Албатта ҳамин чанд нафар манба навиштанд духтаро. аввал аз шавҳаратон, аз хуштоманатон розигӣ пурсед духтарои азиз. ин хел мисол ба ҷои рустӣ омада одамо кор карданӣ мешавад. ман намемонам. ман мегӯям ки мисол ина ту ҳозир кор даромадӣ, вақте ки ту соҳиби пули калон гардӣ, шавҳарат намепурсад ту ин пула аз куҷо гирифтӣ гуфта. ба ҳамин хотир бе иҷозати шавҳаротон набиёед кор кардан. ба чӣ ба ҷавоб наметиҳен? Чӣ ба ҷавоб надодам фоарҷон? Кани як бори дигар саволатонро нависед. Так. Хасанҷон, иди подставку для телефона принеси мне, пожалуйста. Да, такую деревянную. Так. Не, духтаро, вақте шавҳаратонро гӯш накунед, мегӯянд мисол баъзе мегӯянд ки пули худат кор кардагӣ. Не, ин хел не. бояд иҷозат гиред. боиси хонавайроншавӣ бояд нашавад ягон ширкат. Так. ҳозир шавҳар доре. Не, дуздакоб бурдагиян. падари фарзандо ҳозир нест. айни ҳол нест инҷера. Так. кош ҳамсоятон мебудам. муҳаммад али ҳамин кас постоянно комментариява менависанд, шарҳ медиҳанд ки ҳамин ҳамсоятон мебудам. Так. ман дар магазини худамо кор мекунам, вақт дорам то клиент омада на чӣ хел одам ҷамъ кунам намедонам. марҳамат биёед қатимо кор кунед. несёте да? қатимо кор кунед духтаро. одам ҷамъ кардана мефаҳмонем, ёд метиҳем. Так. счастье любит тишину. барои саволи шумо, барои ҳамин гапои шумо як шарҳ медиҳам. Ты мне скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. ҳамин гапа ҳеҷ вақт фаромӯш накунед духтаро. ҳеҷ хел бошад дӯсташам дугонашам ҳамон. Так. апа як чӣ хандонди? охи рости гапа гуфтам хоҳарҷон. хуб, личкатонба менависам. нависед, ҳатман нависед. Так. рудоба агарот ба гап нест. Не, имсол агаротамо ин хел монанди ҳарсола нест духтаро. барои чӣ намедонам гулои циния ҳастку, циния бархатси ҳамона коридагӣ будам, вабше набуромадааст тамоман. дина бегаҳи модарам омадагӣ будан, ҷанг каранд ки имсол агаротат монанди намедонам чӣ безеб агаротат гуфтанд. келинатон ба хубӣ рафт. келинам куҷо рафт? келинам албатта хонда истодааст келинам. қати келинам ман ҷанг намекунам духтаро. чува ҷанг кунам? ягон масалан рафтораш маъқул набошад, ман мегӯям ки соҷида духтарам ҳамин корат безеб асалча, ҳамин корат ганда буд, нодуруст буд, ана ин кора куни дуруст. ман ягон бор келинама ҷангу ҷангҷолу ихел намекунам. чӯ ҷанг кунам вая? дилаша ҳаёт хунук карда чӣ дар кор ман ба? ключ хочу, апай рудоба чота. мои дорогие, я ключ не могу давать. чорный кунен Мадинара. ин Мадина ки бошад? Мадина ҳамон бо мошини мошавӣ бошад? алҳамдулилла. апа рутона нишон тед. ҳатман нишон метиҳам. просто медонед духтаро, баъзе чизова дар оилаи мо запрет ҳаст духтарои азиз. хай офарини ҳамон блогерое ки ҳама чиза рӯи экран мекунанд, мебуроранд, лекин ман мегӯям ко шумова духтаро, ман падару модар дорам. ман то ҳозир бо маслиҳати падару модарам кор мекунам. бисёр чиз ба ман ба иҷозат нест духтаро. писари калон дорам. бачаи калонӣ беҳад серьёзный бача. ин хел иҷозат наметиҳад. додарам ҳам ҳамин хел духтаро. додарам ҳам як строги беҳад иҷозат наметиҳад бисёр чиз ба штоб ман баромада ҳамин ютуб ба
ҳамин лалалаю ҳамин рафтору кирдорҳои безеб мегӯм ку этика эстетикава аҳамият метиҳад оилаи мо. Ин хел нест. Хай касе ки чӣ кор мекунад вай кори вай. Каждый отвечает за себя. Ҳамин хел не? Та ғариб шумо Мадина. духтарои Мадина ки чӣ навис? Ман ягон чӣ дидагим не? Ягон гапи безеб нест ку? Так. 303 нафар айни ҳол. духтарои азиз хуш омадед, онҳое ки нав пайваст шуданд. Так, Ноза гуфти Русо бивший мужатон биёд қабул мекунед, время покажет, вақт нишон метиҳад. Ноза, дорогая наша Ноза, вақт нишон метиҳад. ҳамин хел. Расул ман чо када бошум ӯ дугоната чор мега. духтаро лайка монед. ҳамин золушкача якчи ҳамин духтари нағз будааст. Лайка монад. Бале, ҳамин духтаро лайка монед. Так. Мадина Бохчонут. Бохчони ки? Нина дадав шавад, қабул накунед. дар бораи кор фаҳмонед, афаҷон. духтаро, дар бораи кор дар ширкати Атомӣ ана ин хел мешавад. шумо худатон регистратсия шудед, номнавис шудед, дута линия мекушоед, линияи тарафи рост ва линияи тарафи чап. дута одаматон регистратсия мекунед. хуб мешавад ки агар наздикои худатон бошад, барои он ки дар рӯзҳои мисол наздик шумо бо одам мебиёред, одаматон бисёр мешавад, дута линияи тарафи росту чапатон хешои худатон зарплата мегиранд. чӣ хел лайк монам апаҷон, куҷо дароям. ҳамин дасти роста бинед, эфира дасти росташо бинед, бо олова дилак ҳаст, дилака пахш кунед. баъд духтаро дута линия мекушоед, линияи тарафи рост ва тарафи чап. дута одами овардагитон дутаги дигар одам мебиёрад, дутаги дигар одами овардаги боз ду нафари дигар мебиёрад. тариқи ҳамин шумо командаи худатона месозед ва маош ба мебароед. бали худатон шахситон бояд 300 000 бал бошад. барои чи 300 000 бал? барои он ки 39 000 рубл зарплата мегиред. вақте ки камтар бошад, камтар мегиред, 1000 рубл мегиред зарплата. ман барои зарплата зиёд гирифтанатон мегӯям ки баллои шахситон 300 000 бал бошад. баъд аз ду линиятон 300 000 балли дигар барояд, агар шумо уже агент мешавед. ана ҳамин хел одаматон зиёд шудаам мегирад, маҳсулота бисёртар муаррифӣ карда фурӯшатонам бисёртар мешавад. аз ҳисоби ҳамин шумо звания мебароед. Так, дети, потише. А чё вы вышли-то? Вы же дома мультики смотрели. Маш, вон ту клеенку постели, пожалуйста. Интернета нет? Вот, ну, есть, у нас надо посмотреть. Апаҷон бегоҳ ба авқоти чӣ кардед? гуфти баъзе одамо ки фарзандои ман гушнаву ташна. хандам мегирад ҳамин гапова. духтаро авқоти вай пухтагиам як авқоти тоҷикӣ ҳаст, вай монанди ҷугорӣ. ҳоли видео кардагиам, духтаро нишон метиҳам. пагоҳ видеошо мепартом, анамо хел авқот пухтагиам. Ноза хурданӣ мерад. биёед, марҳамат. девушки, я всех люблю. Молодец. Так. Замира Абдуллоева. апаҷон бохчон чӣ? Намедонам духтаро, ман ҳамин чиза надорам, намедонам. Так, София. духтаро дар боло 3 нуқтача ҳай, ҳамуна зер кунед, баъд лайк мебарояд. бале, бале, София, бале. лайка пахш кунед духтаро, тамоман лайк нест. ассалому алайкум. навистанд ки шумо аз кадом шаҳр? ман аз шаҳри Медногорск. бохчон кундош. золушкача навиштанд ки кукурузный ош кардед. апа не, оши кукурузный не, вай мова ҷеварӣ мегӯянд. ҷеварӣ намедонам чӣ мешавад. амин вай кати лаҳҷаи ҷануб кати чӣ мешавад, намедонам рости гап. духтаро чой ба биёед. чой
чойнӯшӣ биёед. Так, Баҳодур Холиқов навиштанд ки салом, шумо барои чӣ дар Фаберлик корро бас кардед? Барои он ки дар ҷо кор кардан намешуд, уже дальше кор кардан душвор шуд. Осия навиштанд ҳар рӯдоба ҷеварӣ ин хӯроки болаззат. Аз Тоҷикистон дугонаҳом равон кардагӣ буд. 3-4 кило маразилкава буд. Духтаро пухтам. Нағз мебинам. Баъд вай кати ё чакка кати, ё сметана кати. Лекин ман сметана кати дӯст медорам. Духтаро ман чакка иқа дӯст намедорам. Курутобам даже Соҷида вай кати мекунад. Сметана кати мекунад. Ман сметанаи нағз мебинам. Усто. Духтаро ҳамин рейтингҳоя баланд кардеде. Рудобахон салом алейкум. Ва алейкум салом. Так. Барои чӣ баъд атомия ман интихоб кардам, духтаро? Не ки ман намегӯям ки Фаберлик чизош ганда буд, барои не, просто шартҳояш уже барои иҷро кардан уже душвор буд. Ман ҳамин интихоби атомия кардам. Аз ин ягон зарра пушаймон нестам, духтарои азиз. 3 рӯз пеш аз вай менеҷери Фаберлик электронный почтам навиштааст ки шумо вы тесно сотрудничаете с компанияй Атоми, сделайте выбор Атоми ё Фаберлик. Гуфта ман навиштааст. Албатта Атоми. Фаберлик не, ман Фаберлика интихоб намекунам ҳеҷ вақт. Навиштам, ҷавоб додам ки я выбираю Атоми. Удалите меня из компании. ман ҳамин хел, духтарои азиз. Ба ҳамин хотир рости гап, ҳамин хел. Барои ҳамин рафтам бас кардам кора. Марҳамат қати ман кор кунед. ҳамин ҷава омада. Бе ҷангу ҷанҷол, спокойно, додзанӣ не, танаву маломат не, бо ман ҳамкорӣ кунед. Бале, ҳамин Ноза ҳозир гапи дуруст навиштанд. Ҳозир духтаро акнун ҳамин Атоми чиш хуб. Атоми бадҳое ки дорад, биологически активный добавка, ҳамин хел бадҳое дорад ки дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. Уже ҳамин номаш корейская продукция гӯед, уже ҳамин бас. Ин дигар ширкатҳо парфюмерияю, шампуню, собуну ҳозир уже ҳамин мегамаркет дароед скидкаи 70% кати пур ин чизо. Ина гипермаркет Магнит 70% скидка постоянно. Марҳамат гиред. Ин бадҳое ки Атомива ҳаст, ин хел сифат кати ягон ҷова нест. Ин хел качественный чизо нест дигар ҷова. Ба ҳамин хотир биёед. охир чӣ харид мекунед? Ҳамин шампуню собун мегӯям ку шампуню собун пур магазин ба 70% скидка кати. ҷаварӣ бо русӣ ҳам ҷаварӣ мефурӯшем мо. Дидед, шумо медонед, ман намедонистам. Рости гап, ман фикр мекардам ки ҳамин ҷавария дигар ҷоҳова намехӯранд, намедонам. Закей Акрам салом алейкум. Созен хубе напаҷон? Ва алейкум салом. Ноза магазин пур, рост гуфтед. Духтаро, рости гап, охир ҳамин шампуню собун магазин ба пур. Так. Ман мефаҳмам ки вай як витаминҳои беҳтарин дошта бошад. Ана вай мисол гипоаллергенневу ин хел дошта бошад, гапи дигар. Нест ин хел чиз. Ғайри Атоми, духтаро, дигар ҷова ин хел продукцияҳои сифати хуб доштагӣ нест. Хай даже шампуням, духтаро, мисол ҳамин Атомива шампунь дорад. Ман ҳамин рости гапа мегӯям. Шампуня ман мерам аз магазин харидорӣ мекунам, барои он ки қимат барои ман шампуняш. Шампунёи лечебный дорад, мегиранд, духтаро. Лекин ман ниёз надорам барои шампуни лечебный. Ба ҳамин хотир худоро шукр, ман ҳамин аз Магнит косметик мераму 200 рубл ба, духтаро, шампунь мегирам. 200 рубл ба шампуни ним литра. Барои ман 2 моҳ ба мерасад ҳамин. Так, ҳама каса баъди эфир лайк монен. Апаи Рудоба миллионер ки шудан ба шумо худо хоҳад кӯмак. Духтаро, ман ҳамин бовар кунед, мисол
мегӯям ку ман вақте ки ҳамин ширкати атомӣ кор омадам, в никуда омадам, неизвестность, намедонистам дар бораи ин ширкат маълумоти пурра. Ин хел гапҳое намедонистам, умуман маълумоти пурра надоштам. Рости гап баъди омадан бовар кунед ҳамин қадр хурсанд шудам ки ҳамин инсонҳои хуб кати худованд мана рӯпаро кард. Ҳамин спонсори ман Фариза беҳтарин инсони бо маданияти, бо маърифат ҳастанд. Дар бораи ҳамин атомӣ манба маълумоти пуррая баъд додан. Бисёриҳо мана кор ба таклиф кардаги буд ҳамин ширкат ба ё, лекин ҳамин корам нужно правильно преподносить, мегӯям ку ҳамин Фариза тавонистанд ҳамин корро кардана. Ман ҳамин 1 дақиқава уже фикрама иваз кардам, уже ҳамин 1 дақиқава ҳамин ширкат ба номнавис шуда корро сар кардам. Худоро шукр мегӯям, беҳад хурсандам. ба шумо ҳам тавсия метиҳам. Так. Ҳалим Каримов, чалаи тиллоӣ. Намедонам чие гуфта истодаед. Так. б гапҳои безеб навишта истодаед. Ҳозир ман эфирам ба фикрам ки маҳкам мекунам духтаро. Так, Золушкача як чӣ пурсам, шумо ба фикрам 24 соат бекорен. Не духтаро, онҳое ки ин эфир ба даромадагиам бекор нестанд. Ҳамаш духтарои компанияи атомӣ. Фара шуморо ҳарчӣ гуфтестай рудоба. Ин Фара ки бошад? Так, ҳозир кани хонам ягон сообщенияша. Ҳозир духтаро. Дай сюда, дай. YouTube не смотри, телефон уже зависает. Давай. Сейчас я закончу эфир и дам. Хорошо? Так. Кани ҳамин Фара гуфтагитон духтаро. Ки бошад ин одам? Так. Духтаро ҷанг накунед, духтарои азиз. ӯ як беодоб буд, апаи рудоба. гапи безеб гуфт. Хай гуфтан гирад. Хейтеро ҳама вақт ҳастанд, будан мемонанд. Так, Гесу Саидова, Фара ин кадом лаганбардор аст? Бале. гапи бемаъне гуфт. Надидам рости гап. Шаҳром Омина, салом алейкум. Ва алейкум салом. Так, ассалому алейкум. Абдуҳамид Хоҷаализода ба фикрам. Так, привет всем с Тюмени. Сергей Шкляев, привет. Так, таваккалаш ба худо. Атомия ҳама чизаш бо сифат. Умар Пиров навиштанд. Бале, бале. Зато гуноҳ то мерезад, апаҷон. Так. Лаганбардор. Хайр лаганбардор будаги сохир духтаро аҳамият натиҳед охир. Так. Сергей Шкляев, у вас такой голос приятный, спокойный. Ну да, спасибо за комплимент. Так, мама Фатима, надаро ғайбат бошад. бале духтаро, ғайбат бошад надароед. Инҷа ягон кас ғайбат накардааст. Мо эфир дар бораи кор, маълумот дар бораи кори атомӣ. мама Фатимаро шинохтен? Нашинохтам духтаро, нашинохтам. салом аз Тоҷикистон, Дилафрӯз Турсунова. манам як моҳ шуд сар кардам леченияра.
худованд шифои комил тиҳад, хоҳарҷон. Ғариб духтар навиштан. духтарои азиз, ин эфир барои онҳое ки дар ширкати атомӣ кор мекунанд ё ки ба ширкати атомӣ номнавис шуданӣ ҳастанд. Ин эфир барои ҳамино. духтарои азиз, Мавлуда Сакаева навиштанд: салом модари 8 фарзанд. Ва алейкум салом. апа бахшиш, зиёд дар эфиртон ҳар гап менависем. ман дида будам дар кадом видеошон апаи рудобаро бениҳоят зани зебо. ҳа камтар ҳамин апаи рудобатон вес партоянд, духтаро вазн партоянд, баъд беҳад хуб мешавад. рости гап охир духтаро, вазни зиёд дорам. ғарибам, чӯ шумоя паст мезанад эфираш ба. духтарои азиз, дар бораи ин ман гуфтагӣ будам аллакай. духтаро, ҳамин касе ки паст мезанад, касе ки оби рӯша резондагӣ, уже тамом резондагӣ оби рӯша. ман мисол ягон каса хонаша вайрон накардам, ягон кас ба дурӯғ нагуфтам, баромада эфир ба ман марда ки беоила гирифтагӣ, бачаи занно гирифтагӣ, як ҳафта пас баромада гирьяву нола ки шавҳарам мана ҷавобама дод гуфта. Ин гапҳои охир ман гуфтагӣ нестам ку духтарои азиз. ҳамин хел не? касе мана пас занад, ман чӣ хел ҳастам ҳама медонад. дигар одам чӣ хел ҳаст ҳама медонад. ман ягон кори мисол боиси хонавайроншавӣ ягон кас кардагӣ нестам. Ягон кӯдака оби чашмаша резондагӣ нестам. барои ҳамин ягон чизе хоҳад гӯяд. уже анавин мегӯям ку ҳамин ҳафтаҳои ҳамин 2-3 ҳафта падряд гапу корое ки шуд, шумо худатон шоҳид шудед ки пул ягон чиза ҳал намекунад духтаро. Мекунад в каких-то случаях. оби рӯя пул кати гирифтан намешавад духтарои азиз. оби рӯя ҳеҷ вақт пул кати гирифтан намешавад. ҳамин аз хотир набуроред. оби рӯд ки як бор монанди об чихеле ки замин ба рехт чошид, бардоштан намешавад ку. вая пул теган вай чиза оби ҳамин замин ба рехтагӣ бардоштан наметонед духтаро. ана ҳамин саволи ҷавоби ман ба саволи шумо духтарои азиз. оилаи беҳтарин, хайр рехтагӣ бошад гуноҳашон ба худашон. инҷа ғайбат не, савол ба ҷавоб додам ман. ғайбат не. ғайбат бошад марҳамат покинут кунед эфира. так мама теҷе навиштан: чӣ кор кунам ки подписчикам зиёд шаванд? подписчик акнун шумо чӣ подписчики бисёр чӣ дар кор? главный просмотр дошта бошед. ҳамин просмотрам ҳозир пул наметиҳад ку ютуб духтаро. дар кор не просмотри бисёру подписчики бисёрам. так спирулин барои чӣ фоида мекунад гуфта пурсидам. спирулин ин аз гиёҳҳои баҳрӣ сохта шудагӣ духтарои азиз, беҳад фоидаовар аст. ки гапи безеб менависад, заблокировать кунед. так барои ҳамин духтаро гапи дигар эфирова шудагӣ инҷа набиёред. ман барои ҳама уже доказат кардам ки ман ки ҳастам, чӣ ҳастам. одаме ки аз пушти ман гап мезанад, худаш беобрӯ карда гапи росту дурӯғаш кати, уже худаша чӣ будагиша нишон дод. як рӯз ин гапа мегӯяд, як ҳафта пас дигар гапа буромада мегӯяд. барои ҳамин меҳрона апаи рудоба ҷавоб тиен навиштед. кани кадом саволтон ба ҷавоб тиям? чо бача? так шавҳари Парвина ҷудо шуд. бале, занаша интихоб кард ҳамроҳи кӯдакош. рудоба чӯба шумо ва ҳаво рӯшан. барои он ки ҳоли барвақт, ҳоли 9 соат 8:45 шуд соати мо. так то кози мондагими шумо ютуб канал шумо пул мегиред? не, пул намегирем. уже аз ютуб пул намегирем духтаро. меҳрона, бале меҳронаҷон, бале.
бале, ҳамин хел кард. Так, Парвина, бале, ҳа, Парвина ҳамон одам пурсидагитон духтаро. Так, 275 нафар айни ҳол эфир ба. Мама теҷе навишта истодаанд. Так, апаҷон, дамлама бояд чанд қа беистад? Дамлама бояд 40 дақиқа, 1 соат пазад, уже баъди уже пухта шудан як 7-10 дақиқа дам мепартоед, тамом. Не, Парвина хеш намешавад, духтаро. Салом, Апердуба, ман мехоҳам кор кардан, лекин ман шаҳри Ярославда ҳастам, инҷо ҳамаш рӯзҳо ҳастанд. ин зарур не барои кор кардан дар атомӣ штоб қати тоҷико бошад гирду атрофатон. Ина шаҳри мо ваям тоҷико кам ҳастанд, ман кор мекунам. Ку биёед ҳамкорӣ мекунем, ёд метиҳам. Так, апа нону намаки, так, апа нону намаки, духтаро ҳамин баҳс кунед, нону намаку ҳамин гапоя чӣ дар кор? Ман гуфтам ку агар ягон кас аз пушти ман гап занад, ответаша албатта мегирад. Албатта. Ман намемонам худама ин хел зери вай кардан, поймол кардан худама ман намемонам, духтаро. Ба ҳамин хотир нанависед ҳамин гапоя. Ягон кас мана хафа кард, обязательно ҷавобаша мегирад. Ин хел не какой привет, такой ответ, гуфти русоки. Ин хел не ки мана якта пашочина тияду, ман дуюм шикама дошта, ин дуюмашам тегӯям. Не, ман намемонам ки мана ягон кас ҳамин хел поймол кунад. Никогда. Ответ мегирад, ишо как ответ мегирад одаме ки мана ҳамин хел гуфт. Апаҷон, интересно мо ба нақл кунед. Чия нақл кунам, духтаро? Так, духтарои азиз, як бор дигар хотиррасон мекунам ки кор дар ширкати атомӣ беҳтарин кор аст, духтаро. Балои шахситон намесӯзад, хариди ҳар моҳа надорад. Мисол, ҳамин ҳаракат карда пешравӣ мекунед, як моҳ пас бо дидед ки бо аз ваънятон ғалтидагӣ, бо дилшикаста, дилмонда. Ин хел нест инҷоба, духтарои азиз. Марҳамат, биёед ҳамроҳи ман ҳамкорӣ кунед дар командаи беҳтарин, дар командаи мо якум муомилаи хуб, этикаи ҳамин одам дар дараҷаи аввал меистад. Этика общения. Барои ҳамин марҳамат, биёед якҷоя кор мекунем. ҳамин хел, духтарои азиз, марҳамат, ҳамкорӣ мекунем без доду вой, бе таънаву маломат, спокойна аз пайи коратон мешавед. Балои шахситон намесӯзад, балҳотон балои як умра мешавад, духтарои азиз. Бе навиштан. Апаи Рудобаҷон, илҳо ҳамеша сеҳату саломат бошед бо ҳамроҳи фарзандонатон. Ҳазор раҳмат. Апаи Рудоба гов дорен? Не, хоҳарҷон, дута буз доштем, ҳамунам ҳамсояҳо намонданд ки жалоб карданд ки мумкин нест кун, дод мезанад, безор мекунад. Гуфта ваям нест кардем. ғарибам навиштанд ки атомия пункташ ҳасми Волгоград дар ҳамаи шаҳрҳо дорад. Бо медонед, доставка бепул агар образовательный центр дошта бошад, доставка бепул, духтарои азиз. Парвина дар хонаи худаш ҳамроҳи шавҳараш, ҳамроҳи фарзандош. Так, Мария баромада. Духтаро, 1 соат уже шуд эфира мои саркардагӣ мова. Эфири имрӯзамона ба охир расонем, духтарони азиз. ба ҳамаатон ҷаҳони сипос барои дастгириятон, барои комментарияҳои хубатон. То эфирҳои оянда, худо нигаҳбонатон бошад. Хайр. онҳое ки кор карданӣ бошанд ба ватсапи ман нависед.
Ты все? Да? М, Наконец.